ولربما ضاق الفضاء اتسع. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, дорогие друзья, дорогие братья. Один просьба к вам. Пожалуйста, поделитесь этим роликом. Наш брат Сангали потерялся в городе Екатеринбург с 26 октября. Как вы видите на своем экране, номера есть. Хоть какой информация про него будет, позвоните, пожалуйста. Поделитесь этим роликом везде: Facebook, Одноклассники, Имо. Ради Аллаха, пожалуйста, помогите нашего брата найти. Бародари азиз, аввало салому дуруди бепоён ба кулли шумо. Дӯстони азиз, ҳамин наворо чанд қадаре метавонед поделиться кунед. Бовар кунед, падар модари ҳамин бародар, Худо медонад, чанд қадар ғамгин ҳастанд. Аз барои Аллоҳ ҳамин наворо дар тамоми сайтҳои иҷтимоӣ поделиться кунед. Куҷое бошед, дар амони Аллоҳ бошед, худатонро эҳтиёт кунед, дӯстони азиз. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракоту.